Ассалому алейкум. Хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Ҳар як шахсе ки хича мусалмон мегира ва ҳар як фарде ки хича тоҷик мегира ва хуни тоҷикӣ дора, бояд ин видеоро то охирша тамошо куна ва нафарое ки подписатсия кардаги нест, подписатсия кунед, классои худтона дариғ надорен. Ман аз шумо бениҳоят миннатдорам ва имрӯз беҳтарин хабарро барои шумо мерасонам. Бародарои азиз, чӣ хеле ки дар видеои пештара медиден, мегуфтам ки рӯз то рӯз мо кӯшиш мекунем ки беҳтарин шароита барои шумо муҳайё бигардонем. Миннатдоргии хидмат баён мекунем ширкати Хуҷандтранссервисда ки сухани моро дариғ надошта беҳтарин шароита, яъне барои халқи тоҷик, барои муҳоҷирое ки автобус қати сафар мекунанд пешкаш кард ва имрӯз беҳтарин автобуси замонавие ки ширкати Хуҷандтранссервис ба хатсайри Москва, Хуҷанд, Москва, Душанбе сафарбар мешавад. Аз Германия омадагай рейси аввалай аз автовокзали Котельники ва нафарое ки имрӯз сафар мекунен Хуҷанд, Душанбе, шумо дар роҳи сафед ва худованд соҳ саломат ба назди зану фарзанд ва ба назди падару модаратон рафта бирасен. Шумо имрӯз дар автобуси нав сафар мекунен ки ҳоло бори аввал аст ба Тоҷикистон сафар мекуна. ба айни ҳол шароитои дохили автобусро ба шумо нишон медиҳам ва боварӣ дорам ки шумо да маҳқул мешавам яке аз беҳтарин автобусҳои замонавиро пешниҳоди шумо кардам ва ман бениҳоят миннатдорам аз соҳибкорҳои тоҷик ва ширкати Хуҷандтранссервиса сипосгузории хидмат баён мекунам. раҳмат ба ҳамон нафарое ки подписатсия мекунен, дастгирӣ мекунен, классҳои худтонро дариғ намедорен ва суханҳои беҳтарин менависен дар комментарияҳо. ман миннатдоргии хидмат барои шумо баён мекунам ва нафарое ки кадом ресоеда ки шумо озор дидагин ё ки ягон камбудиёда ба мушкилот дучор шидагин, бахшиш мепурсам. ин техникае бародарои азиз. ба ҳамин хотир баъзеҳо намефаҳманд, баъзеҳо ба мушкилот дучор мешаванд, баъзеҳо ҳастае ки мисол яке мехоҳад ки остановка манъ куна автобус буфуроя, яке дигар мехоҳад ки тезтар ба пеши падару модараша бираса ва ҳар як инсон яъне мақсади мароми худша дорад. ва ин автобусе ки имрӯз ман шумо да нишон медиҳам яке аз беҳтарин автобусҳо дар байни яъне соҳибкорое ки дар автовокзали Котельники кору фаъолият мекунанд, дар байни автобусҳо яке аз беҳтарин автобусҳо имрӯз ба шумор меравад ва бениҳоят нафарое ки зиёд ҷамъ шиданд ва баҳогузорӣ карданд автобуса дар сатҳи баланд, нафарое ки нос сигарет мекашен, илтимос аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам автобуса вақте ки шумо нишон метиҳам дар кадом ҳолат қарор дорад ва шумо ба як хулосае биёен ки носи сигарет дар дохили автобус накашен. ва нафарое ки майнӯшӣ мекунен, бародарои азиз, шумо мебиёед меҳнат мекунед, азоб мекашен, як аз кидатон мекунад, сумтонро наметиҳанд, болои ҳамин азобу машаққат бо шумо майнӯшӣ мекунед ва дар автобус халал мерасонед кӯдакои майдада, модарода. ва имрӯз ин автобусеро ки ширкати Хуҷандтранссервис пешниҳоди шумо мекунад ва зано, модаро дар якум этаж мешинанд ва мардо ки боша дар дуюм этаж. ҳарчанд ки шумо дастгирӣ мекунен, подписатсия мекунен, классҳои худтонро дариғ намедорен, ҳамоқа мо кӯшиш мекунем ки шумо да беҳтарин шароитҳоро муҳайё бигардонем. ҳар як шахсе ки хуни тоҷикӣ дора азобу машаққата кашидем мо. бародарои азиз, нафарое ки солҳои 90, 95 то 2000 то зиндагӣ кардаган ин чизҳоро хубтар мефаҳманд, ба хотире ки яъне дар газ 53 мерафтанд меомаданд мардон, дар хар аспам мерафтанд меомаданд ва имрӯза шароит бениҳоят фарқияти зиёд дорад. ба ҳамин хотир бародарои азиз, бениҳоят эҳтироман хоҳиш мекунем ки нафарое ки шумо официальный билет омада харидорӣ мекунед аз касса, аз автовокзали Котельники, Ройгон Авиа, тозагиро фақат риоя кунен, сари либостона аҳамият битен бародаро, пеш аз сафар кардан обозӣ кунен, як тоҳурат кунен, намоз бихонен, 2 ракат намози роҳи сафар, то ки шумо соҳ саломат рафта бирасен. ин техникае бародарои азиз. агар пачкаша майзавод бигирем, мо пешниҳоди шумо кунем бародаро, садама ҳеҷ маҳал хабар наметиҳад, яъне марг ҳеҷ маҳал пешакӣ мо шуморо хабар наметиҳад. ба ҳамин хотир ҳама вақт мо бояд тайёр бошем ки имрӯз ҳастем, паган нестем. дар ҳаққи якдигар бояд дуо кунем, якдигар бахшӣ шавад. дар тӯли 2 сол бениҳоят кӯшиша ҳаракатҳои худмона мо расондем ширкатҳои Тоҷикистонда ки
яъне автобусҳои худшона харидорӣ кунанд ва хизматрасонӣ кунанд худшон ба мардуми тоҷик. яъне худмон нафароне ки сафар мекунанд айни ҳол нархи чипта 7000 ай ва айни ҳол ман салони автобуса шумода нишон метавонам ки дар кадом ҳолат қарор дорад. худи имрӯз якум сафарша ба Тоҷикистон аз автовокзали Котельники ба шаҳри Хуҷанд ва инчунин Душанбе. чӣ хеле ки дидестен 2 этажа дар ҳолати беҳтарин қарор дорад бародарои азиз ва айни ҳол дохили автобуса шумода нишон метавам ва дар комментариҳо шумо баҳогузорӣ мекунед ва боварӣ дорам ки мисли дигар миллатое ки имрӯз дохили автобус шидан ва баҳогузорӣ кардан, шумо ҳам ҳамчун бетараф наместен ва дастгирӣ мекунед ки то ки соҳибкорҳои тоҷик боз ҳам беҳтарину беҳтариноша пешниҳоди мо шумо бигардонанд. дохили автобуси замонаие ки ширкати Хуҷандтрансервис пешниҳоди касаи ройгон авиа кард, имрӯз мо дар якҷоягӣ бо шумо мебинем ки якум ошёна дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, ҷои ручной клад 5 то 7 килора ҳар як инсон метавонад гирад ва мо дар якҷоягӣ ба як хулосае омадем бародарои азиз ки якум ошёна ҷое ки модаро ва хоҳаро, зано, кӯдако ки шароит надоранд чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунанд, фақат якум ошёна нафарое ки саломатишон хуб нест, фақат барои занҳо, модарҳо, кӯдако. ва боварӣ дорам ки шумода маъқул мешавад ин хулосаи баровардаги мо ва мардҳо бошанд фақат дар дуюм ошёна дар беҳтарин шароит қарор дорад. ҳозир ман шумода нишон метавам ва чӣ хеле ки шумо дидестен стол барои обед, яъне ужин, завтрак мекунен ва чӣ хеле ки дидестен бениҳоят зиёд ман як чиза ба назар мегирам, бисёри автобусҳоро байни расстояни анами 2 сиделния бисёртар нигоҳ мекардам. вақте ки шумо харидори автобус мекунед бародари азиз, шутоби удобно шинанд мардум, вақте ки сафар мекунанд шутоби удобно шинанд ва имрӯза автобусе ки пешниҳоди мо кардан ва дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. дидем бародари азиз, дар инҷа шумо ҳар як кадомтон подшоҳотонам мемонед ва расстояни байншам бинед ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва озод шумо метавонед ки шинед ва креслоҳо поёну боло мешавад. ҳар як инсон метавонад ки креслаша поёну боло кунад ва чӣ хеле ки дидестем бародаро кухни. дар инҷа иншааллоҳ мо кӯшиш мекунем ки истифодабариш яъне муайян карда шавад ва сапровождающие ки ҳамроҳи шумо сафар мекунанд то ки хизматрасонӣ кунанд. ҳоҷатхона бародарои азиз, ҳоҷатхона дора, яъне холодильник дора, шкаф дора ва ба шумо мерасонам бародарои азиз. ман хусусан ман пешниҳоди ширкат кардам ки ҳоҷатхонаи даруни автобуса яъне маҳкам кунанд, истифодабариш манъ карда шавад. ба кадом хотир? вақте ки иҷада модаро мешинанд бародарои азиз, вақте ки иҷада модаро мешинанд ва бениҳоят зиёди нафарое ки нос мекашанд, сигарет мекашанд ва ҳастанд шахсое ки майнӯшӣ мекунанд ва медуранд соатҳош қатъи мешинанд ва шумо фикр кунед ки дохили хона да шумо хурдестен ва як нафар дохили туалет мешавад соатҳош қатъи намебирояд. ман боварӣ дорам ки шумо розӣ мешавед ба ин чиз ки яъне хубтараш ки ҳар як остановкада манъ кунад ва шумо ҳоҷатхона равен, ин хеле хубтарай чем аз дохили автобусда ҳоҷатхона рафтан. ва мо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки на фақат хизматрасонӣ фақат тоҷикода яъне миллати худмонда кунем ва дигар миллатҳоро даъват кунем ба Тоҷикистон то ки сайру сайёҳат зиёд шавад. чӣ хеле ки муҳтарам ҷаноби Олии Эмомалӣ Шарипович Раҳмон иҷозат доданд ки то ки халқ яъне кӯшиш кунад ки мисол меҳмонҳо зиёд шаванд, ҳар як инсон дар хонаи худаш қабул кунад ва чӣ хеле ки расму оини мо меҳмондӯст дорем. ба ҳамин хотир вақте ки мо тозагиро риоя мекунем ва дигар миллатҳоро ҳам яъне мехоҳанд ки ҳамроҳи мо сафар кунад аз Қазоқистон, аз Узбекистон ва аз дигар давлатҳоро ки то ки ҳамроҳи мо сафар кунанд ва давлати моро бубинанд ва дар сатҳи байналмилалӣ яъне мо тарбияву инсон будани худмона дар сатҳи баланд нишон бидем. ва айни ҳол мебироем бар дуюм этаж. дуюм ошёна чӣ хеле ки шумо дидестем бародаро
дари мо ба ин қатӣ мебуроем. Дуюм ошёнашам ки чӣ хеле ки дидестен, яъне самолёт иқар аста, яъне дар нестай. хутон мебинен, рафтагин медонен, яке нигоҳ кунед ки бародаро ин чиза ба назар бигирин, то ки шумо озод мешинен дар ин автобус ва тозагӣ бениҳоят тоза хуб ва ҳар як ҷои нишаст рақами хича дорад. Иншаллоҳ вақте ки мо чипташа дар фурӯш мегузорем, бародарои азиз, ва ҳар як нафар дар ҳамин автобус вақте ки шумо сафар мекунед, дар ин автобус шумо дар билетотон рақами ҷои нишасти хитона доред. дуюм ошёна ҷои ручной клад 5-7 кило хурданӣ метавонем гирем, бародари азиз. ҳамаи чизое ки дар ҳамаи Федератсияи Россия ҳаста, бародаро, айни ҳол дар Тоҷикистон ҳам ҳаста. Бисёр багаж нагирен, мерен ай ҳамуҷа ба нархи дастрас мехарен. И дуюм ошёна, нафарое ки дар дуюм ошёна сафар мекунед, дуюм ошёна дар беҳтарин ҳолат қарор дорад ва боварӣ дорам ки шумо дар маҳқул шид автобуси нав, автобуси замонавӣ ва догу бошен дар ҳаққи соҳибкорои тоҷик, дар ҳаққи ширкати Хуҷандтранссервис, то ки бетараф наистода дастгирӣ мекунад соҳибкорои Тоҷикистона ва инчунин канали Ройгон Авиара. мо дар хизмати шумоем, подписатсия ва классҳои худтонро дариғ надорен. Шумо аз автовокзали Котельники аз кассаи Ройгон Авиа на фақат билети автобус, балки билети самолёт метавонед харидорӣ кунед ва ЖД билет, яъне билети поезд метавонед. Нафарое ки дар дохили Россия мехоҳем ба дигар шаҳрҳо сафар кунед, озод метавонед ба нархи дастрас омада харидорӣ кунед. иншаллоҳ рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки беҳтарин шароитҳоро пешниҳоди шумо бигардонем ва дохили автобуса чӣ хеле ки диден, боварӣ дорам ки ман дар маҳқул шид, боварӣ дорам ки шумо дар маҳқул мешавад. аз шумо илтимос мекунам тозагиро риоя кунем, бародарои азиз. Тозагӣ дар сатҳи баланд, яъне тозагӣ, либоспӯшӣ, тарзи вақте ки шумо сафар мекунед, либосҳои тозаву озода пӯшен, обозӣ карда тоҳурат кунем, бародарои азиз. ва багажотона, багажо то 30 кило, як багаж мегирем бесплатнаҳай Ройгон ва 5-7 кило ручной Ройгон мешавад. Хурданӣ то ки гирен, сигарет, нос, бародаро вақте остановкаҳои махсус дора автобус меиста, кӯшиш кунед сабр кунед ки то ки шумо соқ саломат тозаву озода равен расен. мо ба як хотире кардем ки то ки дигар миллатҳоам яъне интерес пайдо кунанд ва ба автобусҳои ширкатҳои Тоҷикистон сафар кунанд, ба Тоҷикистон сайру сайёҳат зиёд шавад ва мо кӯшиш мекунем рӯз то рӯз ки пешравии давлат яъне зиёд шавад ва боварӣ дорам ки шумо манро мефаҳмед, дарк мекунед, бародарои азиз. бетараф набошен. Худоҳофиз, то дидори оянда. иншаллоҳ нафарое ки имрӯз сафар мекунед автобуси замонавӣ, якум рейсш аз автовокзали Котельники то Хуҷанд сафарбар карда мешавад ва аз Хуҷанд Эшн экспресс ба як билет гирифта шуморо ба Душанбе мебарад. дар ҳаққи шумо бадуоем ва тамошобинои азиз, подписатсияро фаромӯш накунед ва дар ҳаққи нафарое ки имрӯз сафар мекунанд дуогӯ бошен. то дидори оянда.